салому алейкум бинандагони азиз, ман доктор Тоҳирӣ имрӯз 16 феврали соли 2025 дар дохили оромгоҳи Абуалӣ ибни Сино дар шаҳри Ҳамадон ҳастам. Мана бинед, барои ин бузургвор хеле ҷои хуб аст ва мардуми зиёд ҳар рӯз аз гӯшаю канори дунё барои зиёрати Абуалӣ ибни Сино инҷо мебиёянд ва зиёрат мекунанд. Ин фарзанди миллати тоҷик, зодгоҳашон Бухоро, дар Ҳамадон хок шудагӣ ҳастанд ва одам куҷо набошад, илм, фарҳанг, дониш дошта бошад, ҳеҷ гоҳ хор намешавад ва болои дасти тамоми мардуми дунё мешавад. Саломат бошед.